президенти Русия Владимир Путин дар мулоқот бо вазири дифои ин кишвар Сергей Шойгу рӯзи 2 июл амр дод ки ҳодисаи бо киштии зериобӣ рух дода таҳқиқ шавад. вазири дифоъ дар гузоришаш ба президенти Русия гуфт ки 14 маллоҳ дар ҷараёни анҷоми корҳои таҳқиқотии киштии зериобии пажӯҳишӣ бар асар як сӯхтор ҷон доданд. оташ бо талошҳои қотъии аъзои тим хомӯш карда шуд. дастгоҳи зериобӣ ҳоло дар пойгоҳи баҳрию низомии Североморск қарор дорад. РБК як расонаи русӣ бо такя ба манбаи беноми низомӣ хабар дод ки киштии зериобӣ атомӣ буд, вале дар ин замина мақомоти рус чизе нагуфтанд. Путин ба вазири дифоъ супориш дод ки шахсан ба Североморск сафар кунад. дар ин шаҳри соҳилии баҳри Баренц пойгоҳи баҳрӣ воқеъ аст ва ҳоло киштии зериобии осебдида дар ҳамин ҷой нигаҳдорӣ мешавад. Шойгу бояд сабаби аслии рух додани сӯхторро муайян кунад. Путин дар солҳои охир хароҷоти низомиро афзоиш дода ба нерӯҳои мусаллаҳи кишвараш иҷоза дод ки таҷҳизоташонро нав карда аз машқҳои замонавии низомӣ гузаранд. вале бо ин вуҷуд ҳодисаҳои нохуш дар нерӯҳои мусаллаҳ кам намешавад. Кремлин солҳои охир ба намоиши қудрат ва муошити зур гузашта таҳдидҳои нави низомӣ мекунад. мо ву шумо хуб медонем ки як киштии маъмулӣ набуд. ин як киштии пажӯҳишгар буд. аъзои тими киштии фавқулода ҳирфаӣ буданд. бар асоси гузориши муқаддамотии шумо аз миёни 14 кушташуда 7 нафараш капитани дараҷаи 1 мебошанд. 2 нафарашон қаҳрамони миллии Русия ҳастанд. ин як маҳрумияти бисёр калон барои нерӯҳои баҳрӣ ва дар маҷмӯъ барои артиш аст. аз шумо хоҳиш дорам ки шахсан ба Североморск рафта гузоришро гӯш кунед ва комиссиони тафтишотиро ба онҷо равона кунед ки сабабҳои сар задани ҳодиса ҳамаҷониба ва дақиқ омӯхта шаванд.